ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон. аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз дайво тикосар шудагӣ то дайво лассета ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 147 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ихундаи Saliaras ки соли бароишаш 2018 сола дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач автоматика. нархи мошин 116 000 сомонӣ баробар бигардонед 785 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтест, ягон камбудӣ надорад. шинош нав кардагиаш 3 клид дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм дайво Nubira соли бароишаш 1997 сола дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механикай. нархи мошин 19 000 сомонӣ ба рубл бигардонед 128 000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100%. агар ягон савол боша занг занед. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон аст. сеюм мошини фурӯшии мо мебошад Kia Spectra ки соли бароишаш 2007 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6, коробка передач автоматика. нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубл бигардонед 243 000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. пулқати гирён мешавад. кондитсионер дорад, 100% кор мекунад. 8 литр расход дорад. срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. агар харидори аниқ бошед, боз арзонам гуфтагия мешавад. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. чорум ВАЗ 2115 соли бароишаш 2003 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Туз. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 9500 сомонӣ ба рубл бигардонед 64 000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш седан. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. танҳо дакме надоштад. агар харидори аниқ бошед, гуфтагие ки боз арзон мекунем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошад Mercedes E-Classe ки соли бароишаш 1991 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Истароушан. сӯзишвори бензин газа, объём мотораш 1.8, коробка передач механика. нархи мошин 17 000 сомонӣ ба рубл бигардонед 115 000 рубл мешавад.
ماشین ساستانش خوبی بعد گفته است اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعه کنید و معلومات پوره را دریافت کنید. ششم وز 21099 سالی برای 6 2000 سال می باشد که در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در رودکی سوزشوری بنزین گاز ابی و موتورش 1.5 коробка передач механикай нархи мошин 7000 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 47000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, яксола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав дорад, аккумуляторш пачка мебошад, срочно фурӯхта мешавад, сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда барои ҳамин қадар мефурӯшанд. мотораш карбюратора агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум Nexi Daewoo соли барояш 1994 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газа абиём мотораш 1.6 коробка передач механикай нархи мошин 22000 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 149000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, салонаш тоза, хадавои мотораш 100% аст. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Caravan Простой соли барояш 1992 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯлоб. сӯзишвори бензин газ абиём мотораш 1.6 коробка передач механика нархи мошин 19500 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 132000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум ваз 21099 соли барояш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ абиём мотораш 1.6 коробка передачаш механика нархи мошин 8000 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 54000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад, ҳуҷҷатош то 2021 сол аст сурокаш. алиши ҳам аст агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум Opel Duty соли барояш 1997 сол аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ абиём мотораш 1.6 коробка передач механика нархи мошин 26000 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 76000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад, алиш намешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11 Daewoo Tico соли барояш 1996 сол аст дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ абиём мотораш 1 литр аст коробка передач механика нархи мошин 17000 сомонӣ аст ба рубл бигардонед 115000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% танҳо раснамошка кардагӣ нест, бо нархи арзон метем гуфтагие. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
12 Дайво Лассета соли бароишаш 2003 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯни бодом. Сӯзишвори бензин газай авиё моторш 1.5 литрай. Коробка передачиш автоматикай. Нархи мошин 3500 сомонияй. Ба рубл бигардонед 26000 рубл мешавад ки ранги мошин сервисия кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. кондисионер дорад, гази евро 4 дорад. боз гуфтагие ки агар харидори аниқ бошед боз арзон мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии мо мебошад Hyundai Starex ки соли бароишаш 2000 солай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш дизел мебошад. авиё моторш 2.5 литрай. коробка передачиш механикай. нархи мошин 24500 сомонияй. ба рубл бигардонед 166000 рубл мешавад. мошина состояниша хуби бад гуфтесай срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. моро ҳамроҳӣ кунед. ҳамин хейр.